Бачаи куйбеш. Бачаи куйбеширо задем ҳушра. Бисмилла. О! Бес, ором, нигоҳ, бош калтая. Бош калтая. Дар мена ҷон. Дар мена? Бисмилла. Бисура хафо кунед. МРТ масад намешавад, дигар карда МРТ бошад хуб мешавад. Шахсоне ки хоҳиши гузаштани сарҳади Қазоқистонро аз шаҳри Москва доранд, барои шумо беҳтарин компанияро тавсия медиҳем. Компания дорои мошинҳои замонавӣ аст. Шуморо омада аз ҷои зистатон гирифта, ба сарҳади Қазоқистон бурда ва соғ саломат бо хости Аллоҳ оварда мерасонанд. Дар документҳо ягон мушкилӣ бошад, худашон ҳал мекунанд. Ва хубии компания дар ин аст, ки барои занҳо имконияти рафтанро додааст бо мошинҳои махсус ва ронанда зан мебошад. Ва аз номи шабакаи Доктор Бахтиёр гап занед, барои шумо тахфиф карда мешавад. Маълумоти бештар ба рақамҳои рӯи экран буда тамос бигиред. Канах мешавад, уже нерве ки меҷихад, он ки намеравад, ба под крах мешавад. Хоб намебарад? Бурд, буш кута, бардор. Бачаи куйбеш. Бачаи куйбеширо задем ҳушра. Бисмилла. О! Ток багюта, бачаи куйбеши? Бисмилла, пешинам, пешинам. Чӣ механдӣ хида? Бисмилла. Ток рафтеса? Бисмилла. Сахти, сахти, ором. Амдуру хара дидӣ? Амдуру хатар ҳам набошад. Ором. Дар мена? Ту сурат гирифта мекарда МРТ-та? Мулем шидеса? Ку бардо пушта яча? Билан. Ранги мардако рост. Анан хей. Бо дигаришам. Уста буда фикр надорем. Машааллоҳ. Ду хали приём бес. Мости. Бачаи куйбеш. Бес, бес. Бардо ҷалан. Бишнаю. Ма филм дилет нашид бира абет не? Ки? Оҳо. Баба маро наёвардӣ? Гуфтам ки бе баъд кор бирем. Ту хали чӣ надорӣ, а? Микрофон зада мешавад? Мешавад? Пеш. Сарти. Ой, Сарти. Док, иде, сарти. Сахт нагир, охи, чӣ жёстко мегирифтан? Сарти. Мышца. Биё барака бис. Я тайсардам. Итакаjarаш латиф диста. Иша, иша. Акай латиф. Ором бес. Анахи. Бойся. Так, ще раз несем. Сартаги приём саман рост куйбеш посадка мен иншоалло. Сарте, сарте. Сар. Дӯстонамо, бе наҷум хта. Сарте. Қарор бес. Наҷум. Баробар кор кардеса. Иҷа хор рафти. Бис. Иҷа хор рафти ки Не, ҳо, хеле вақте ти кор мекунӣ, сахт меқапӣ, ма дар нагрузка мешавам. Сахт шишта намекунӣ. Бе, наҷу мегумам. Хеле. Айф кар, бутос кун. Ячама. Сат. Бойша. Лати. Лати. Ячама. Сат. Яча хела. Бисо. А тебе подарок. Това кади? Хеже бя. Сат. Бе, хар осу сам мезем, фрозина. Сат. Гуфтам шуд. Бе, нахе, нахе, бе. Оста, оста. Як бардохта. Сабук шид? Ягон дигар гуна аст, ҳамлати. Боз замин на хуки наметуну гуна хаго. Боз замина қабдеса бихаб. Не мақсад ин нихи мешава, ба мерава, на ин террос рафт. На да, на. Гӯш кун. Агаш. То замин хеду. Инем хакади, инем хишди. Боз ям хишди. Боз вес им чанд мефурӣ, спокойно бад. Сад физ шаги хеҷад. Гӯш кун ҷура. Шифо аз ҷониби Аллоҳ ҳай. Боиста ҳаме дидани мардум кади 70% результат шид. 30% дигаш монда дим сеанса. Имрӯз грижа дори нишон дода ки дида фаҳмидӣ? Так серьёзно шумо машғул мешавад. То лихе сабукӣ почо тахе бардор раҳ мегӯяд чӣ хеле сабукӣ? Сабукӣ Биё.